ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай имшаб аниқтара шаби 3 ба 4 июн турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар он ду варзигари тоҷик Муин Ғафуров ва Муҳаммад Наимов баромад мекунанд. дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки соати чанд ва дар куҷо бахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, ин шом турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар он ду варзигари машҳури тоҷик баромад мекунанд. Муҳаммад Наимов бо рекорди 8-2 зидди Ҷейми Маларки бо рекорди 16-5 ва Муин Ғафуров бо рекорди 18-4 зидди Ҷон Кастанеда бо рекорди 19-6. шаби гузашта ҳамаи иштирокчиёни ин турнир вазни даркориро карда тавонистанд ва акнун онҳоро танҳо муҳориба интизор аст. бояд қайд кард ки ин муҳорибаҳо барои ҳар дуи варзигари тоҷик дебют дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Муҳаммад Наимов бо Ҷейми Маларки дар вазни сабук, яъне 70 кг муҳориба мегузаронанд. ана муҳорибаи Муин Ғафуров зидди Ҷон Кастанеда бошад дар вазни 61 кг мегузарад. ҳам Муин ва ҳам Муҳаммад ин муҳорибаҳоро дар муддати кӯтоҳ қабул карданд, аммо ба ин нигоҳ нокарда онҳо барои муҳориба омодаанд ва ба октагон барои ғалаба мебароянд. ҳамагӣ дар ин турнир 13 муҳориба баргузор мегардад. муҳорибаи Муҳаммад Наимов зидди Ҷейми Маларки чорум муҳорибаи турнир мешавад. ана муҳорибаи Муин Ғафуров зидди Ҷон Кастанеда бошад панҷум муҳорибаи турнир. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир шаби 3 ба 4 июн баргузор мегардад ва аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. акнун дӯстон, мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. дӯстон, ҳамаи турнирҳои UFC-ро дар саҳифаи UFC Fight Pass тамошо карда мешавад, аммо бояд қайд кард ки он ҷо бепул нест. ана мо боша барои шумо якчанд ссилкаҳои бепулро омода кардем, ки шумо ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. мо дар телеграм канали худ Паҳлавон TJ ҳамаи ссилкаҳои бепулро тайёр карда пешкаш шумо мекунем ва шумо метавонед даромада бепул ин турнирро тамошо кунед. дар телеграм канали мо зиёда аз 54 000 одам обуна шудааст ва онҳо доимо турнирҳои UFC-ро бепул тамошо мекунанд. шумо низ дар телеграм канали мо обуна шуда турнирҳои UFC-ро бепул тамошо кунед. ҳамчунин баъди ба анҷом расидани турнир мо дарҳол муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали худ мегузорем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб монда пахши мустақимро тамошо карда натавонистанд, метавонед рӯзона дар дилхоҳ вақти худ ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо Паҳлавон TJ дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳозир бошад дӯстон, дар таги ҳамин навор Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуровро дастгирӣ кунед, чунки худи ҳозир дастгирии мо барои онҳо хеле муҳим аст. то боздид хонободу сарбаланд бошед.